ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Имрӯз 28 феврали соли 2025 навори мо аз ноҳияи Хуросон аст. Тамошо кунед навора то охир ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ боша, агар рафта навораш мекунем ё ин ки сурат ё видео шароӣ кунем, реклама карда фурӯшта мегузорем дар ютубу, тиктоки, инстаграм. дар тарафи дасти рост рақамҳо барои реклама, номерои мо ва дар тарафи дасти чап боша номерои соҳибмулкай метавонед муроҷиат кунед. анаи хона боша аз ноҳияи Хуросон қабул шудагиай, аз деҳаи меҳнат. хонаи назди ҳавлигӣ дорои 5 сотих ва 4 ҳуҷра. деҳаи меҳнат, рассвет. баня дорад, калидор дора, обсвет дора, мактаб, масҷид, балниса ҳаст. наздикишта хона аз роҳ 200 метр дуртар да қарор дорад. фақат нафароне ки харидори аниқ ҳастед метавонед занг зада муомила кунед. хуб, сабаби савдо кардани хона мега бемор дорем, ба хотири мисол бемор доштанмон қарздор шудем, хонара арзон мондем ки срочна бояд дарҳол савдо шава ва аз қарз раҳоӣ ёбем. барои супоридани қарзмон мақсад хонара мефурӯшем. анайхели шансоам шида метавонад дар канали мо. хуб, нархи хона чӣ хеле ки қайд кардан 240,000 сомонӣ. навор дар лайкҳо рамонед, хонаҳотона навор карда роҳӣ кунед ё ки рафта худмон навораш мекунем дар ютубу, тиктоки, инстаграм рекламаш мекунем. раҳмат ки моро тамошо мекунед, лайк мемонед, подписатсия мекунед. зиндаву сарбаланд бошед. хайр дӯстон.